нархи арз. бонки миллии тоҷикистон бо мақсади ҳисобгирӣ ва пардохтҳои гумрукӣ қурби расмии асъори хориҷиро нисбат ба пули миллии сомонӣ аз 8 июли 2022 чунин муқаррар намуд. 100 рубли русӣ 16 сомониву 64 дирам арзиш дорад. арзиши евро бошад дар бозори арзи кишвар ҳоло 100 евро баробари 1076 сомониву 6 дирам қимат дорад. арзиши доллари амрикоӣ дар бозори арзи тоҷикистон 100 доллар баробари 1057 сомониву 86 дирам мебошад. ин нишондод нисбати дирӯз як каме аз баланд шудани қурби сомонӣ дарак медиҳад. ин ҳам дар ҳолест ки дар кишвари ҳамсоя бонки миллии қирғизистон қурби расмии 1 доллари амрикоиро каме бардошта барои рӯзи 8 июл 82.37 сом муайян кардааст. ин нарх аз як рӯзи пеш 3 сомон баланд аст. ин бори нахуст аст ки қурби расмии доллар дар давоми як моҳи ахир дар қирғизистон тағйир меёбад. он аз аввали моҳи июн ба ин сӯ 79.5 сом буд. қурби бозории доллар низ дар қирғизистон рӯзҳои ахир боло рафта, бонкҳои он кишвар нимаи дуввуми рӯзи 7 июл 1 долларро 83 сом харидорӣ карда ва 84 сом фурӯхтаанд. қурби доллар дар миёнаҳои моҳи марти имсол дар қирғизистон то ба 105 сом баланд шуда, ибтидои моҳи апрел он то ба 81.5 сом поин фуромада буд. нархи тилло. қурби тилло дар биржаҳои Лондон субҳи имрӯз 1742 доллару 95 сент барои 1 унс таъин шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Лондон 105 доллару 28 сент муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Нью Йорк 103 доллару 84 сент муомила шуд. дар тоҷикистон дар авоили моҳи июл дар қиёс ба ҳамин давраи соли гузашта нархи сабзавот, хусусан пиёзу бодиринг хеле боло рафтааст. истеҳсолкунандагон афзоиши қимати маҳсулоташонро дар боло рафтани нархи нуриҳои минералӣ ки имсол барои 1 килограмм то 10-15 сомонӣ қимат шудааст, рабт медиҳанд. илова бар ин ба назари онҳо имсол қимати сӯзишворӣ ва кори кироя хеле боло рафтааст. кишоварзон афзоиши содироти баъзе навъҳои сабзавоту меваҷот назири пиёзу ангурро омили дигари болоравии қимати маҳсулоти кишоварзӣ медонанд. илова бар ин деҳқонон таҷрибаи пешгӯикунӣ надоранд. касе маслиҳат намедиҳад ки имсол кадом зироат серталаб бошаду кадомаш не. дар бобати бодиринг бошад, деҳқонон ба обу ҳавои номусоид дар моҳи май рабт медиҳанд. моҳи май борон борид, ба зироатҳо таъсири бад расонд ва боиси паст шудани ҳосил шуд. аммо истеҳсолкунандагон иддао доранд ки болоравии нарх дар ин шаби рӯз ба ҷашни иди қурбон рабте надорад. дар қазоқистон аз 8 июл барои содироти гандум, орд ва тухми офтобпараст маҳдудият ҷорӣ мешавад. дар ин бора вазири кишоварзӣ Эрбол Карашукиев фармони дахлдор имзо кард. квота барои таъмини амнияти озиқавории қазоқистон ҷорӣ шуда то 30 сентябр амал мекунад. аз ин кишвар содироти беш аз 550 000 тонна гандум ё меслин, гандуми омехта ба ҷав, беш аз 370 000 тонна гандум ё орди гандуми ҷавдор ва беш аз 15 000 тонна тухмӣ манъ шудааст. қаблан вазорати кишоварзии қазоқистон барои содироти ғалла ва орд дар моҳи апрел квота ҷорӣ карда буд. то 15 июн зиёда аз 1 миллион тонна гандум ё меслин, инчунин зиёда аз 300 тонна ордро аз ин кишвар баровардан иҷоза набуд. тибқи омор, то охири соли 2022 иқтидори содиротии ғаллаи қазоқистон тақрибан ба 1 миллион 250 000 тонна мерасад. дар 3 моҳаи аввали соли 2022 қазоқистон ба тоҷикистон 175 800 тонна гандум содир кард. тоҷикистон ҳамасола аз қазоқистон ҳудуди 1 миллион тонна гандум мехарад ва имсол воридоти ғалла аз ин кишвар метавонад ҳудуди 20% коҳиш ёбад. дар ҳоли ҳозир арзиши 1 тонна гандуми ғизоӣ дар қазоқистон ҳудуди 400 долларро ташкил медиҳад, дар ҳоле ки соли гузашта он дар сатҳи 215 доллар барои 1 тонна буд.